дар пойтахти мамлакат шаҳри Душанбе бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани майдони Истиқлол, ки аз лиҳози меъморию сохтмонӣ ва шаҳомату зебоӣ дар дунё беназир аст, барои меҳмонону сокинон таҷлили 31-мин солгарди истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон шукӯҳманду хотирмон гардид. майдони навбунёди Истиқлол 30 гектарро ташкил дода, аз минбар, дарвозаи марказӣ ва дарвозаҳои шимолию ҷанубӣ, фаввораҳо, майдони баргузории чорабиниҳои фарҳангию сиёсӣ, гулгаштҳо, таваққуфгоҳ ва дигар иншоот иборат буда, дар ҳудуди хиёбони Рӯдакӣ, кӯчаҳои Саид Носир, Ҳабиб Аҳрорӣ ва Ойгули пойтахт воқеъ мебошад. ин иншооти мухташам дар асоси дастуру ҳидоятҳои роҳнамунсози асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва иқдомҳои созандаи раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ бунёд гардида, дар маркази он, ки муҷассамаи меъмории рамзи Истиқлол бо баландии 121 метр қомат афрохтааст, таҷассумгари таърихи пурифтихори гузаштаи халқи тоҷик, хусусан даврони соҳибистиқлолии мамлакат мебошад. корҳои сохтмонӣ дар ин майдон, ки 10 июли соли 2020 бо иштироки президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ оғоз гардида буд, дар баробари муҷассамаи рамзи Истиқлол ба бунёди боғи дарахтони нодири сояафкану ороишӣ ва гулгаштҳои ин мавзеъ таваҷҷӯҳи бештар зоҳир карда шуд. маҳз бо ибтикори сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар давоми 2 сол дар ин майдон зиёда аз 7500 бех дарахтони ҳамешасабзу ороишии нодир, 70000 бех гули садбарг, 6000 бех буттаҳои гуногун ва бештар аз 1.5 миллион гулҳои мавсимӣ шинонида шуд, ки ба зебоии ин мавзеъ ҳусну таровати тоза мебахшанд. таъкид кардан ба маврид аст, ки сабзазоркуниву ниҳолшинонӣ байни мардуми тоҷик чун рамзи сарсабзӣ ва зебоии маҳбубияти хоса дошта, дар саргаҳи ин иқдомот ҳамчун ташаббускор ва роҳнамо пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон қарор доранд ва ҳамеша шаҳрвандонро ба бунёди боғу гулгаштҳо ва вусъати корҳои ободонию созандагӣ ҳидоят менамоянд. президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ чандин маротиба бо рафти корҳои сохтмонӣ дар майдони Истиқлол шинос шуда, ҷиҳати иҷрои босифати тадбирҳои бунёдӣ ба кормандону мутахассисони ширкатҳои пудратӣ маслиҳатҳои муфид доданд. аз ҷумла 7 январ, 16 феврал ва 14 ноябри соли 2021 ба сардии ҳаво нигоҳ накарда, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар мавзеи алоҳидаи майдони Истиқлол ниҳоли дарахтони секвояи калифорниягӣ ва сузанбарги кабуд шинониданд. пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шахсан аксари дарахтони нодирро 20 сол қабл аз хориҷи кишвар оварда дар боғи қасри миллат парвариш карда буданд. ин дарахтон бо иштироки бевоситаи сарвари давлат дар гӯшаҳои гуногуни майдони Истиқлол шинонида шудааст. барои таъмини сабзиши ниҳоли дарахтони нодир ва гулу буттаҳои ороишӣ бо тавсияи мутахассисони соҳа обмонии қатрагӣ роҳандозӣ гардида, 2 обанбор низ бо ғунҷоиши 1,5 метри мукааб об мавриди истифода қарор дорад. аслан дарахтоне ки дар майдони Истиқлол шинонида шуданд аз хориҷи кишвар, аз он ҷумла Белгия, Голландия, Италия, Франсия оварда шуданд. тибқи дастуру ҳидоятҳои роҳбари давлат дарахтон ба минтақаҳо ҷобаҷогузорӣ карда шуда шинонидаем ва парвариш карда истодаем. дар майдони Истиқлол зиёда аз 20 намуди дарахтони ороиши усояфкан, буттаҳои ороишӣ ва гулҳо мебошанд, ки шинонида шудааст. ҳамзамон дар ин ҷо майдони баргузории чорабиниҳои фарҳангию сиёсӣ, ки масоҳаташ 2,7 гектарро ташкил медиҳад, бунёд карда шудааст. майдони мазкур дар назди муҷассамаи меъмории рамзи Истиқлол ҷойгир шуда, барои роҳпаймоию намоишҳои театришуда басо мувофиқ мебошад ва баъди ба истифода додан дар ин ҷо ҷашни 31-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар фазои орому осудаи мамлакат бо шукӯҳу шаҳомати хос таҷлил карда шуд. дар майдони Истиқлол иҷрои корҳои сохтмонӣ аз ҷумла бунёди дарвозаи марказӣ ва дарвозаҳои шимолию ҷанубӣ, фаввораҳо, майдони баргузории роҳпаймоиҳо, таваққуфгоҳ, роҳрафҳо ва дигар иншоотро асосан коргарону мутахассисони ширкатҳои ватанӣ ба уҳда доштанд. 50 000 метри мураббаи роҳрафҳои ҳудуди майдон бо сангҳои хорои ватанию хориҷӣ зебу зиннат дода шудааст.
роҳҳои мошингарди дохил ва атрофи майдон низ пурра асфалтпӯш гардида, тамоми намуди корҳои сохтмониро коргарону мутахассисони дорои таҷрибаи баланди тахассусӣ иҷро кардаанд. дарвозаи марказии майдон ки 43,8 метр дарозӣ, 9 метр паҳноӣ ва 32,67 метр баландӣ дорад, бо тарҳи муосир ва истифодаи унсурҳои меъмории миллӣ бунёд шуда дар қисмати хиёбони Рӯдакӣ воқеъ мебошад. ҳамзамон ҷиҳати вуруди сокинону меҳмонон ба майдони Истиқлол аз самти шимол ва ҷануб боз 5 дарвозаи дигар бунёд карда шудааст. бунёди 6 фаввораи калон дар даромадгоҳи асосии майдон ва 7 фаввораи дигар дар атрофи маҷмӯаи рамзи Истиқлол низ тибқи лоиҳа ва бо инобат гирифтани дизайни махсус, ки зебою диданӣ аст, сурат гирифта, ҳамаи онҳо бо технологияи муосири компютерӣ идора карда мешаванд. фаввораҳо бо мусиқиҳои гуногун ҳамоҳанг шуда ҳаракатҳои мавзун доранд. майдони Истиқлол барои чорабиниҳои фарҳангӣ, сиёсӣ бисёр як ҷойи муносиб аст. зиёда аз 25 000 метри мураббаъ асфалтпӯш карда шудааст. дохили майдон роҳравои мошингард, роҳравое ки одамгузар ҳастанд, зиёда аз 50 000 метри мураббаъ аст. дар ин ҳудуд дар марҳилаи сеюми корҳои сохтмонии майдони Истиқлол 29570 метри квадратӣ асфалтпӯш карда шудааст ва дар марҳилаи дигар бошад ки пайвастшавии хиёбони Исмоили Сомонӣ ба майдони Истиқлол дар ин ҷо 12820 квадратро ташкил меояд, ки бо сатҳу сифати баланд сохта ба истифода дода шудаанд. бо мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани майдони Истиқлол наздики 200 нафар сокинони маҳаллӣ, ки шумораи зиёди онҳоро занон ташкил медиҳанд, бо ҷойи кор ва маоши хуб таъмин гардиданд. барои кормандон дар бинои дуошиёнаи маъмурӣ, ки дар як гӯшаи майдон сохта шудааст, шароити мусоиди корӣ фароҳам мебошад. ҳамчунин дар ҳудуди майдони Истиқлол зиёда аз 200 нишасткурсӣ ва 192 қуттии партов гузошта шудааст. шабона ҳудуди майдон пурра чароғон буда, барои сайру сайёҳат ва фароғату истироҳати сокинону меҳмонони пойтахт басо мусоид мебошад. равшании шабонаи майдон асосан ба воситаи зиёда аз 400 стунпояи дорои лампаҳои каммасрафи барқӣ таъмин карда мешавад. ҷиҳати таъмини иншоот бо нерӯи барқи доимӣ дар зеристгоҳи ҳудуди майдон 6 трансформатори иқтидораш гуногун васлу насб карда шудааст. бунёди майдони Истиқлол бо муҷассамаи меъмории рамзи Истиқлол дар шаҳри Душанбе аз пешрафту шукуфоӣ ва рушду нумӯи Тоҷикистони соҳибистиқлол шаҳодат медиҳад. майдони Истиқлол бо муҷассамаи меъмории рамзи Истиқлол дар шаҳри Душанбе воқеан ҳамчун бренди соҳаи сайёҳии мамлакат бобати шинохти бештари Тоҷикистон аз нигоҳи ҷаҳонгардони хориҷӣ ва дигар меҳмонон нақши муҳим хоҳад дошт.